Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навбадро хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, заминаи фурӯшӣ ҳамашо бо нархҳои арзон аст ки баҳри шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира далкора мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Агар шумо ҳам квартираи фурӯшӣ, хона, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, сурат, маълумот, адрес, нарх наво ҳамаша дар WhatsApp иморӯй кунен, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дӯстони азиз, курси имрӯза ҳамчун ранги дигар рӯзҳо аниқ нест, барое ки дар як рӯз чанд бор боло ва паст мешавад, мо аниқ гуфта наметавонем, узри зиёд. Мо навора сар мекунем, хонаҳои арзони моро тамошо кунед, кадомаш агар маъқултон шавад, дар рақамошон занг занем. Марҳамат, рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Фидавсӣ, поёни Корвон, маҳаллаи Гравзавод гуфтагааст, бари домои панелни. Духонага квартираи бадрон дар 5 мошина қарор дорад, 42 квадрати метр, бо обсои таъминат, ошхона, баня, кухни, термис дорад. Ремонтҳои замонавӣ кардаги мегӯяд, люксия мегӯяд, классика кардаги мегӯяд соҳибшон, қатиш, мебелош, спални, ҳамаш кухни гарнитур амичоша метиянд. Дар дуруни хона мегӯяд термис, мисол кухни амихел чизо месад. Хона ремонтҳои замонавӣ кардаги бо хай маълумотҳои аниқ ва пурраша мегиред. Дар наздикии квартира дӯстони азиз бозор наздик аст, мактаб, мағоза, яъне ки чизе ки мехоҳед ҳаст ва ҳамаи намуд самти пойтахт маршрут дорад. ҷои беҳтарин бадони азиз, поёни Корвон, кӯчаи маҳаллаи Гравзавод, бари домои панели. Ина бо видео шумо аст, бо диққат тамошо кунед. Мисол дарун берун ҳамаша сиёнка кардагианд. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% мегӯяд, яъне шаҳрномаи хариду фурӯш дора бадрон. Ҳамагӣ бо нархи 255 000 сомония. Одамоне ки налич мегиранд мегӯяд бо арзонтар карда метем, дутта рақамошон кор мекунад. Рақамо мегафони Тоҷикистон аст ва рақамо вавилоншон дар рақамошон WhatsApp, Imo, Viber пайваст доранд. Хона бадрон, квартира, техпаспорт, шаҳрномаи хариду фурӯш ҳамаш қоидавӣ кардаги дар номтон оформид карда метиянд. Марҳамат, хай маълумоти бештар ва аниқтарша аз рақамошон гирен. хоҳиш мекунам ки лайкотонро фаромӯш накунед ва навори моро дар WhatsApp, Imo-тон пайдиса кард. чӣ хонаe ки мехоҳед дар комментария нависед, пешкаштон албатта мекунем. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ гуфтагааст соҳибшон, яъне ки Москвост ки мешавад, ноҳияи Ҳамадонӣ, ҷамоати дашти Гулоҳ гуфтагааст соҳибшон. Ҳамадонӣ, ҷамоати дашти Гулоҳ, ҳамин хеле маълумот аст. агар ки мо хато фаҳмида бошем, аз соҳибашон занг зада мепурсед маълумоти аниқша. ҳамагӣ 7 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардаги бадрон ки якта калидор, ошхона, баня, кухни дорад. 2 дар хонаш мегӯяд тайёра барои зиндагӣ карда мекунед, медорои зиндагӣ мекунед, боз мегӯяд оғул тайёр аст барои ҷои гов мол кардан ва полнисти мегӯяд, гирдаш мегӯяд маҳкам аст, боз битонои 3 дар дигар хона ва як калидор веранчкати рехтагӣ тайёранд. дар наздикии хона мегӯяд бадрон мактаб, беморхона, бозор, ҳамин хел чизо наздик мегӯяд соҳибшон. бениҳоят хуб, раҳи калон дар наздик бадрон. 2 дар хонаш тайёра медонед зиндагӣ, боз барои 3 дар дигар хонаш рехтаги фундаментош. ҳамагӣ бо нархи 125 000 сомонӣ, бо арзонтарам мешавад. рақамошон дар поёни видео аст, марҳамат, дигар маълумотша гирем. сеюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар 91 микрорайон гуфтагааст, кургавои Калелин мега норафта. шаҳри Душанбеи пойтахт дар 91 микрорайон, кургавои Калелин мега норафта, ҷои беҳтарин. духонага квартира аст бадрон ки дар 11 ошина қарор дорад, доми 15 ошина ки 52 квадрати метр. бо обсои таъминат, ошхона, баня, кухни, термизори хона мегӯяд, бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд савдо мешавад. ҳамаи чизи чораша метия мегӯяд дастрошни сум дар кор мегӯяд, дигар ҷо кӯчидесиям барои мегӯяд хона мегӯяд ҷои беҳтарида, просто дигар ҷо мераванд, ба ҳамин хотир сум дар кора. дар наздикаш бадрон мактаб Садиқ мегӯяд, дар пеши квартира аст, обсои пастиани дорад, доми 15 ошуна дар 11-аш қарор дорад. духонага лифт ҳамаш кор даруни хонао ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. дастрошне мегӯяд мефурӯшед бо нархи $31,000 бадрон азиз, бо арзонтарам мешавад. ина рақамошон ҳар ду рақамошон кор мекунад. дар рақамо вавилоншон кор мекунад ва рақамои мегафоншон да WhatsApp пайваст доранд бо нархи $31,000.
одамоне ки наличи мегирам мега бо аз замин 31000 доллар бадро бо арзонтар карда метиҳанд. Маърифат хай маълумотҳои пурра ва аниқша гирем. чорум хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи восе дар кӯчаи Сино гуфтагаса соҳибшон. ноҳияи восе кӯчаи Сино ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардага бадрон ки хона коробкаи 4 дар хона ошхона баня кухни дар бараш. боз барои 4 дар дига хона мегад фундаментҳои баланд рехтагаста ки инаш мега падарка қатъи ҳамин нарх мегад қушай. ин хона бадро бениҳоят нархи хона арзон аст ки мегад дастрошна сум дар курай. даруни хонаҳо бадро 5 ба 3 4 ба 3 инам хеле даруншон 6 ба 3 даруншон ам хеле 4 дар хона коробка болош пушондагӣ навес дорад. фақат як шкатур треза мечаспонед тамом. боз 4 дар дига фундаментҳои мисол хона рехта обшим 8 дар хона мешавад. ноҳияи восе кӯчаи Сино мегад соҳибшон. дастроши бо нархи 70000 сомонӣ. одамоне ки наличи мегирам мега бо ҳамирам арзон мекунад мега срош насум дар курай. дарахтҳои навниҳолам дорад. об свечамаса гирдашда одамо зиндагӣ доранд. ина рақамҳои ҳаста рақамошо бадрон кор мекунад. дута рақамшо рақамои Тоҷикистон ва рақамои Россия WhatsApp пайваст доранд. маърифат бо занг занед бо муомила мекунанд. дастрош сум дар курай метавонед тамос гиред. панҷум замини фурӯши назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар посёлкаи Наврӯз гуфтагаса пеши молбозори нав. шаҳри Ваҳда ба донати посёлкаи Наврӯз пеши молбозори нав. ина бо ай спутникам суратош ҳаста ва навори видеои ҳамин заминам аста. ҳамагӣ 5 сотиқ замин дора бадрон ки гирдаш бо фундаментош маҳкам аста ва як ҳамаз дига сангам дорад. дӯстони азиз ки бо як тая дига ҳоҷатхона банияш ҳам хеле ки тайёрай. тайёр аста ки уже временка дорад. метавонед ки дашти хонара сар кунед. гирди хонара фундаментош рехтага аста. як ҳамаз шебинам дорад. обсвед аста. ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% омода ва тайёрай. ина навори замин ва суратҳои спутники аз мисол осмон гирифтагиша бадрон ҳаста. нархи хона мегад 70000 сомонӣ аст. бо арзонтара мекунем. ина рақамошон дар поёни видео имо WhatsApp ва мегафон лайфа пайваст доранд. ҳамаш кор мекунад бо нархи 70000 сомонӣ муомила дорад. маърифат занг занед. шашум квартираи фурӯши навбатимо дӯстон аст. аз территорияи шаҳри Хуҷанд пешниҳод шудага аст ки дар пеши мағозаи Хуршед гуфтага аст соҳибшон. квартираи фурӯши шаҳри Хуҷанд пеши мағозаи Хуршед ва райони Спутник ҳамин хел навистиян соҳибшон. якхонага квартира аст ки дар дуюми мошина қарор дорад. 28 квадрати метра. бо обсвет таъмин аст. ошхона баня кухни термис дорад. яъне аниқтараш бинои мағозаи Хуршед мегад ҷойгир мебошад. хона бадро обсвет ҳаст. ошхона баня кухни термис лаби роҳдаи хайр ремонти хона хубай барои зиндаги кардан мешавад. дастрош мегад пул дар кора мефурӯшад бо нархи 179000 сомонӣ. бо одамоне ки наличи мегад харидор ки бошанд аз территорияи Хуҷанд арзон кардан метавонем. дар рақамошон тисела кор мекунад. маърифат дӯстон азиз бо муомила доштааст. маълумотои аниқ ва пурраша аз соҳибашон 179000 сомонӣ. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонро фаромӯш накунед ва навора палисаш кунед. ҳафтум хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар 7 километр гуфтага аст. 8 яъне ки квартал соҳибшон ҳам хел навистай. шаҳри Душанбе 7 километр 8 квартал. ҳамагӣ 4 сотиқ замин дорад ки бадрон 2 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор ошхона баня кухни дорад. кухни ҳаммом мегад ҳаста ремонт кардагӣ. даруни хонаҳо бадрон ремонт дорад. сабаби фурӯхтан мегад аз Душанбе мегад дига ноҳия мераве мегад соҳибшоне ки сабаби хонара фурӯхтан дига ноҳия мере мегад соҳибшон ба ҳамин хотир мефурӯшем. аз Душанбе бадрон дига ноҳия мерафтиян. ба ҳамин хотир мегад сум дар кора мегад дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 170000 сомонӣ. одамоне ки наличи мехаранд мегад арзон мекунем. хона мегад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. ина суратҳои берун яъне ки кӯча ва ҳамин дуруни ҳамин райони шаҳри гуфтагишон яъне 8 квартал. ина рақамҳо мегафоншон насигаста. маърифат дигар маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз, шумо агарам хали хонаҳои фурӯшӣ арзонай қиматай мисол квартирай мошинай заминай чизе ки барои фурӯхтан агар набошад сурат маълумот адрес рақамотон рӯй кунед. мо намхе фурӯшта мегузорем.
ҳаштум квартираи фурӯшӣ аз Бадро қарор дорад аз шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Сино гуфтага аст, пеши наздикии Циркда. Шаҳри Душанбе, Сино, Циркда. Якхонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад, 25 квадрати метр, бо обсвои таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термиз, увалник, дарони хонаҳо хайр ремонт дорад, барои зиндагитон мешавад. лаби роҳ дар наздик мегӯяд ҳамин чизҳои лозимия супермаркета, мактаба, мисол ҳамин хел чизҳо хайр дури бад нест мегӯяд соҳибшон. Маълумотош бадро хела ками бад аст, барои ҳамин кадомитон мехарен як бор дига хатишон мисол пурсида анихада баъд савдотона сар кунем. Нархи квартира мегӯяд 260 000 сомонӣ аст, бо арзонтар ҳам мешавад. омада аз пеш бинен, маъқул кунен, савдо дорад. Якхонага якум мошина 25 квадрат метр бо нархи 260 000 сомонӣ. марамат занг занем. дӯстони азиз, дар комментария нависед ки чӣ хел хона, квартира, замин ҳамин хел дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, инашам аст аз территорияи Душанбе аст ки дар райони Фидавсӣ гуфтага аст Бадрон. аз корвон мегӯяд 500 метр поёнтар мегӯяд роҳи навдай. соҳибшон ҳамин хел нависед дӯстони азиз, аз корвон мегӯяд 500 метр поён роҳи навкатӣ. духонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад, 40 квадрати метр, бо обсвои таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термиз яъне дорад. мебелоша, кухни, гарнитур ҳамаша катиш мега метием, яъне ки дар дуни хона ҳамин шароитоша катиш обши комплект метиям дар ҳамин нархи гуфтаашон. бо хай аних када гирен. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% мега дар номтон мекунем. хонам ремонтҳои хуб ва замонавӣ кардага аст. хоб нархи квартира мегӯяд 210 000 сомонӣ аст, бо агар ки одамони харидор кан кред намега мардаки бошанд, боз муомила дорад. 40 квадрати метр до хонага якум мошина бо нархи 210 000 сомонӣ боз муомила дорад. хай мо бисёре ба такрор кардан намегирад дӯстони азиз, хай худатон хулоса кунен, агар маъқултон шуд рақамошон мегафонем, марама тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ҳаст аз территорияи шаҳри Бохтар аст ки Бадрон дар Дружбанарод, яъне ки пеши бозори Нихӣ, Ориентир, гимназияи Аминҷон. сета маълумотои аниқ дар Дружбанарод, Нихӣ, Ориентир, гимназияи Аминҷон, бозори Ҳоҷишариф, бозори Фаровон, яъне вокзалда наздик аст дӯстони азиз. обши духонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад, 41 квадрати метр, бо обсвои таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термиз дорад. хона мегӯяд хайр ремонтш хуб барои зиндагӣ мешавад, яъне ремонти на безеб, на хуб, средни ремонт. қатиш мегӯяд кухни, гарнитур, через спални ҳамин чизошам хай мисол ҳисоб мекунем. одамоне ки мехаранд мегӯяд занг зан, одамоне ки намехаранд илтимос нороҳат накунанд, мегӯяд одамои коргар будиянд, одамони кан креда мехаридаги бошанд, мегӯяд аниқтар маълумотҳои пурраша шумода мефаҳмонанд. хоб нархи квартира мегӯяд 213 000 сомонӣ аст, бо арзонтар мекунем, мегӯяд муомила дорад. ина рақамошон вавилон аст 985 кор мекунад, метавонем маълумотҳои пурра ва айниқша гирем. дӯстон аз шумо агар ягон реклама дошта бошед, роҳи кунед фурӯш дар мегузорем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ, яъне ки 10 та то видеои оянда.